хабари рӯз. ба муносибати рӯзи ҷаҳонии футбол имрӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ситораҳои футболи Русия бо тими ситораҳои Тоҷикистон бозии дӯстона баргузор менамоянд. Дар ҳайати дастаи Русия собиқ футболбозони маъруф ба мисли Ринат Дасаев, Егор Титов, Дмитрий Оленевич, Валерий Шмаров, Сергей Кряков, Элдор Низомуддинов ва дар дастаи Тоҷикистон бошад Аслиддин Ҳабибуллоев, Раҳматулло Файзуллоев, Акмал Холматов, Рустам Хоҷаев, Соҳроб Ҳамидов, Тоҳир Муъминов, Субҳон Хоҷамов, Хуршед Маҳмудов, Нуъмонҷон Ҳакимов, Ҷомихон Муҳиддинов ва дигарон шомил мебошанд. Марҳабо ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ. оғози вохӯрӣ соати 18 аст. Ба тамоми ҳаводорон ва дӯстдорони футбол расонида мешавад, ки вуруд ба варзишгоҳ ройгон аст.